Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омадин. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон бошад. Имрӯз бисёр рӯзи ба файз ба баракат. Имрӯз мо дар Занбур бисёр фурдум. Матка касе ки хай Занбурбозе медонад чия матка. Баъд як хулосат омадам. Агар ки дар ҳамин Россия ягон кампир аз 60 боло боша ва хона раҳакӣ боша, дар ман муроҷиат кунед, иншоалло билетша мегирем Тоҷикистон равам. Фақат ай барои Аллоҳ, ай барои хеле киранг яхе блогеро видео кара ва ҳама ҷоша нишон дода ки номуш, фамилияш фалон ҷой, тудай судай. Барои хеле кор не, просто ҳамин хизанг мезанам, мега бачаам, ман дар фалон шаҳрам, ман дар на копия паспорт дако на ҳеҷ, просто ҳамун бачаҳое ки билет мегиранд дар мод алоқа мебурам, пули билетша метиҳем, просто мешинам меравам хона. Номерои ман 8910 48 676. Баъд ай ҳаматон илтимос мекунам беҳуда ба ода занг назанед. Баъд гарини ай дур, ай Хабаровск, хуево, знаед, ай Камчатка, ай дурӣ мешинед занг мезанед ки ман и хелам, у хелам, ман да похуяти чӣ хеле. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон бошад. Дар комментария аққурат настед, гуноҳи ман кам шавад. Ободу сарбаланд бошед. Ман барои зуро гуфтам, тоҷик дар тоҷик зурӣ накунед. Обод бошед.